гузориши муфассал. имрӯз ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон аз бозиҳои олимпии париж 2024 бо дастоварди олимпӣ ба ватан баргаштанд. Дастаи мунтахаби тоҷикистонро дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе ҳаводорону дӯстдорони варзиш пешвоз гирифтанд ки ин пешвозгирӣ ба варзишгарони номвари кишвар як рӯҳияи баланди варзишӣ низ бахшид. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорамон Шарофиддин Каримов. хотиррасон мешавем ки 26 июл дар шаҳри парижи фаронса бозиҳои 33-уми тобистонаи олимпии париж 2024 расман оғоз гардида буд ки то 11 август идома ёфтанд. дар ин бозиҳо дастаи мунтахаби тоҷикистон 3 медали биринҷӣ ба даст овард. 2 медалро дар риштаи ҷудо Сомон Маҳмадбеков дар вазни то 81 кило ва Теймур Раҳимов дар вазни зиёда аз 100 кило ба даст оварда, медали сеюмро муштани тоҷик Давлат Болтаев дар вазни то 92 кило соҳиб гардид. дар ин бора модари Давлат Болтаев мегӯяд пирӯзии давлат на танҳо пирӯзии мо аст, балки ин пирӯзии кулли мардуми тоҷик аст. ҳамин варзиш ки овра буду фақат зал ба мерафту фақат меки модаҷон ман барои қайд нарафтадам, ман бояд бурам, ман мебурам, барои ки тоҷикистон ба ман бовар кардааст. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе варзишгарони муваффақро ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва дигар масъулон самимона истиқбол гирифтанд. ёдовар мешавем ки ғолибону ҷоизадорони бозиҳои тобистонаи олимпии париж 2024 бо ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои зинаи сеюм 200 000 сомонӣ ҳавасманд гардонида шуданд ва илова бар ин варзишгароне ки дар бозиҳои олимпӣ ҷойҳои сеюмро сазовор шудаанд, аз ҷониби раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ бо хонаҳои истиқоматии якҳуҷрагӣ қадршиносӣ мегарданд. Шарофиддин Каримов, Садои Душанбе.